Зиндадилӣ. дили хайрхоҳ тақдим мекунад. барнома барои аҳли оила. ту барои ман азизӣ. зиндадил будан иҷозат надиҳед то мушкилиҳою ташвишҳои рӯзмарра зиндагии шуморо тира гардонанд. агар шумо ба ин роҳ диҳед, он гоҳ чизе ёфт мешавад ки шуморо хашмгину ғазаболуд месозад. зиндагии мо ончунонист ки мо худ онро мекунем ва мо он чизеро ба даст меорем ки дар талошаш ҳастем. агар мо дар зиндагӣ танҳо ғаму андӯҳ ва изтиробҳоро мушоҳида мекунем ва ба аз буданаш зиёд нишон додани душвориҳои хурд майл дорем, он гоҳ мушкилиҳои бисёреро пайдо мекунем ки дар хусусашон доимо фикр хоҳем кард ва сухан хоҳем гуфт. вале агар мо ба тарафи тобону дурахшони зиндагӣ бештар таваҷҷӯҳ намоем, он гоҳ он чизе ки моро шоду хушбахт мегардонад ба қадри кофӣ ба даст хоҳем овард. агар мо табассум кунем, пас ин табассум ба мо бархоҳад гашт. агар мо ба одамон суханони хушу нек бигӯем, пас айни ҳамон суханҳоро ба мо хоҳанд гуфт. қарзи ҳар нафари мост дар худ нигоҳ доштани рӯҳи зиндадилӣ ба ҷой ба андешаҳои ғамангез ва нохуш афтодан. бисёриҳо на танҳо бо ин тариқ бадбахт мегарданд, балки саломатӣ ва хушбахтии худро қурбони хаёлоти носолим месозанд. дар атрофи онҳо як чизе ҳаст ки онҳо ба он розӣ нестанд ва доимо бадқавоқу турш рӯй мегарданд ва ин ҳолат ноқаноатмандии онҳоро равшантар аз ҳар сухан баён месозад. рӯафтодагию ғамгинӣ ба саломатии онҳо зарари калон мерасонад, зеро ба раванди ҳазми хӯрок халал мерасонад ва ғизогирии организмро вайрон мекунад. мусибату тарс наметавонанд бадиро ислоҳ созанд, вале метавонанд зарари калон расонанд. ҳоло он ки зиндадилӣ ва умед роҳро мунаввар гардонда барои касоне ки онҳоро пайдо мекунад ҳаёт ва барои ҷисми онҳо саломатӣ мебошанд. илтифоти кӯдаконро ба даст биёред. волидайн, табассум кунед. устодон, табассум кунед. агар қалби шумо ғамгин бошад, инро нишон надиҳед. бигзор нури аз қалби меҳрубону болатофат маншаъгиранда дар чеҳраи шумо тобон бошад. аз такаббури ногувори худ озод шавед. аз эҳтиёҷи кӯдакон воқиф гардед ва муҳаббати онҳоро ба даст биёред. шумо бояд илтифоти онҳоро ба даст биёред, агар боварии онҳоро ба даст овардан мехоҳед. қиёфаи хуш ва овози форамро нигоҳ доред. волидайн, ҳаргиз ба дағалию дуруштӣ роҳ надиҳед, балки хушҳолу олиҳимат ва итоаткору фармонбардор бошед. агар чизе шуморо хашмгин месозад, ин сабабе барои имкони ихтиёр аз даст додан нест. муҳаббати тобеъсозанда ба оби чуқуре монанд аст ки дар ҳама корҳои тарбиятгарони кӯдакон ҷорист. агар волидайн рафтору кирдори хушро дар фарзандони худ тарбия додан мехоҳанд, он гоҳ бо онҳо бо лафзи дағал сухан нахоҳанд гуфт. дар худ нигоҳ доштани қиёфаи хушро биомӯзед ва кӯшиш кунед овози худро ҳарчи бештар хушсадою хушоҳанг созед. модар бояд рӯҳияи хушнудона, ором ва хушҳолро нигоҳ дорад. ҳар кӯшиши дар ин роҳ амал гардида бо саломатии ҷисмонӣ ва хислати хушахлоқи фарзандони ӯ подош дода хоҳад шуд. рӯҳияи хуш оилаи ӯро хушбахту саломатии ӯро хеле беҳтар мегардонад. торикиро парокандаю вазъиятро сабук гардонед. ба ҳама чиз аз партави шодию нишод нигоҳ кунед. кӯшиш кунед торикиеро ки қалбро ба коми худ кашидааст пароканда созед. ба дигарон лутфу илтифот нишон диҳед. бигзор дар фазои хонадони шумо зиндадилию накӯкорию муҳаббат ҳукмрон бошанд.